27 марти соли ҷорӣ бар асари сӯхтор дар шаҳри Бохтар падар ва ду фарзанди ноболиғаш ба ҳалокат расиданд. Гуфта мешавад, нафарони фавтида шаҳрвандони ноҳияи Китоби вилояти Қашқандарёи Ҷумҳурии Ӯзбекистон буданд. тавре Валиҷон Бегиҷонзода, сардори қисми оташнишонии шаҳри Бохтар ба Равзана ТВ иттилоъ дод, сӯхтор дар хонаи рақами 6 маҳаллаи Баҳори шаҳри Бохтар сар задааст. Ин шаҳрвандони Ӯзбекистон дар хонаи иҷора зиндагӣ мекарданд. чуноне маълум шуд, соати 7 субҳ модари хонадон ки ба соҳибкорӣ машғул будааст ба шаҳри Турсунзода меравад. Падари хонавода дари хонаро маҳкам карда барои хариди шир ба бозор меравад. дар вақти набудани падар ва модар кӯдакон дастгоҳи гармкунии электрикиро чапа мекунанд ки дар натиҷа сӯхтор ба амал меояд. Валиҷон Бегиҷонзода ҳамчунин гуфт ки ҳамсояҳо тақрибан соати 8 аз сӯхтор хабар мешаванд ва дари хонаро мешикананд, вале аз алангаи зиёд вориди хона шуда наметавонанд. дар ҳамин ҳол ба қисми навбатдории раёсати оташнишонӣ занг мезананд. баъди чанде падари хонавода Достон Нормуминов расида меояд ва барои наҷоти кӯдаконаш ба хона медарояд. мутаассифона падар низ аз алангаи зиёди оташ ба ҳалокат мерасад. вақте ду дастаи оташнишонон ба ҷои ҳодиса расида меоянд, аллакай падар ва кӯдаконаш ба ҳалокат расида буданд. ҷасади онҳо аз хона берун бароварда мешавад, гуфт Валиҷон Бегиҷонзода. кӯдакони фавтидашуда Давлатбек Рустамови 4 сола ва Диёрбек Рустамови 3 сола буданд. дар пайин ҳодиса прокуратураи шаҳри Бохтар санҷишро оғоз кардааст. ба гуфти манбаъ, ҷасадҳо аллакай барои дафн кардан ба Ҷумҳурии Ӯзбекистон интиқол дода шуданд.